ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғайёрзода. 8 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Москваи Федератсияи Русия шуданд. Дар фурудгоҳи Внуково 2 шаҳри Москва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақоми Федератсияи Русия самимона пазироӣ карданд. Нуҳуми май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба ҷашни 79-солагии ғалаба ба қасри Кремл ташриф оварданд. Меҳмони олимақомро дар қасри Кремл президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин самимона истиқбол гирифтанд. Сипас аксгирии якҷояи роҳбарони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ки барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ ба муносибати ҷашни ғалаба ва вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шаҳри Москва ташриф оварданд, баргузор гардид. Дар маркази асосии баргузории чорабиниҳои тантанавӣ майдони Сурх ба ифтихори 79-мин солгарди ғалаба паради ҳарбӣ баргузор шуд ки дар он шумораи зиёди низомиён иштирок намуданд. Баъди анҷоми расми паради ҳарбӣ дар майдони Сурх, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарони давлатҳои иштирокдори чорабиниҳои тантанавӣ дар назди ёдгории аскари номаълум гулчанд баргузошта хотираи қурбониёни ҷангро гиромӣ доштанд. Хотиррасон бояд намуд ки танҳо аз Тоҷикистон беш аз 300 000 нафар ба ҷанг рафта, аз ин шумора зиёда аз 100 000 кас дар муҳорибаҳо ҳалок шуданд. 64 нафар аз фарзандони шуҷои тоҷик барои корнамоиҳои беназир ва ҷонисорӣ сазовори унвони олии қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ шуданд. имрӯз ба ифтихори 79-солагии рӯзи ғалаба ба хотири посдоштани хотираи афсарону сарбозон ва онҳое ки ҷони худро дар ҷанги дуюми ҷаҳон нисор карданд, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди оташи ҷовидон гулчанбар гузоштанд. Ҳамчунин дар ҳамин рӯз аз номи Вазорати мудофиа ва дигар сохторҳои қудратии ҷумҳурии Тоҷикистон собиқадорони ҷанги солҳои 1941-1945 корпусҳои дипломатии муқими шаҳри Душанбе ва пойгоҳи ҳарбии 201 Федератсияи Русия дар ҷумҳурии Тоҷикистон гулчанбар гузошта шуд. Пирӯзӣ дар ин набард маҳз дар натиҷаи муборизаи далерона ва қаҳрамонию ҷонисориҳо, аз ҷумла шуҷоатмандии фарзандони Тоҷикистон ба хотири ҳифзи ватан ба даст омадааст. Сабақҳои фоҷиабори ҷанги дуюми ҷаҳон башариятро ҳушдор медиҳад ки сулҳу оромӣ ва истиқлолу озодӣ омили асосӣ барои доштани зиндагии пурсаодат ба ҳисоб меравад ки ҳар як нафар бояд дар ҳифзи ин неъмати бебаҳо ва ҳимояи ватан далерона саҳмгузор бошад.
барномаи ахборро идома медиҳем. Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатнома дар бораи эълон намудани рӯзи ҷаҳонии футбол ки аз ҷониби президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳод гардида буд, қабул намуд. Варзиши намуди футбол дар мамлакат давоми солҳои охир рушд намуда, футболбозони тоҷик дар бонуфузтарин мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок менамоянд. Дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 407 иншооти варзишӣ, 11 варзишгоҳ, 68 майдончаҳои футбол ва 6 гурӯҳи футболбозон фаъолият доранд. Моҳираи Тоир дар ин хусус маълумоти бештар медиҳад. футбол миёни намудҳои дигари варзиш мавқеи калидӣ дошта, намуди рақами якум дар олами варзиш дониста мешавад. Ин аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Тоҷикистони азизамон варзиш хеле рушд ёфта. Дар тамоми минтақаҳои кишвар барои рушди футбол шароитҳои муассир фароҳам оварда шуданд. Пешниҳоди президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ вобаста ба эълони 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол тариқи қабули қатномаи махсус аз ҷониби Маҷмӯаи Созмони Милали Муттаҳид бори дигар аз асолати пурғановату тамаддунпарвари миллати тоҷик гувоҳӣ медиҳад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди футбол барномаи махсуси футбол қабул карда шудааст ки ҳама сола ҷиҳати амалӣ намудани он масъулини соҳа ҳаматарафа кӯшиш карда истоданд. дар вилоят баъри рушди футбол 11 варзишгоҳ, 68 майдончаҳои мутобиқ карда шуда барои футболи хурд сохта ба истифода дода шуданд ки ин намуд дар вилоят яъне ки рушд карда истодааст ва дар 3 мактаби варзишӣ бо 4 мураббӣ ва 6 гурӯҳ фаъолияти футбол барои монда шудааст дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. варзиш ҷиҳати таҳкими саломатӣ ва инкишофи қобилияти ҷисмонию маънавии инсон мусоидат намуда дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо дастгирии ҳукумати мамлакат имрӯзҳо баҳри таъмини оммавияти тарбияи ҷисмонӣ тамоми шароитҳо фароҳам оварда шуданд. дар ин замина дар вилоят баҳри рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш 407 иншооти варзишӣ, 1 маҷмӯаи варзишӣ, 71 толори варзишӣ, 246 майдончаҳои оддии варзишӣ, 11 варзишгоҳ, 3 то қасри васта мавҷуд буда. аз онҳо 68 майдончаҳои мутобиқ гардондашудаи футбол, 4 мураббӣ оид ба футбол бо фарогирии 6 гурӯҳи футболбозон фаъолият доранд. дар вилоят беш аз 3814 нафар варзишгар мавҷуд буда, давоми як соли охир дар зиёда аз 63 мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию 8 мусобиқаи байналмилалӣ, 2 мусобиқаи Осиё ва 2 чемпионати ҷаҳон иштирок намуданд. имрӯзҳо ҳар як сокини Бадахшон эълон гардидани 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол ҷонибдорӣ намуда, ин ташаббусро муҳим ва саривақтӣ пазируфтанд. комёбиҳои беназири соҳаи футболи тоҷик умуман пешрафти соҳаи варзиш шаҳодатазо медиҳанд ки пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар суханрониҳояшон нисбати ин соҳа таъкид намуда, таҳти сарварии раиси Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти рушди футболи мамлакат корҳои зиёде анҷом дода шуданд. натиҷаҳои ширкати бобарори футболбозони тоҷик дар ҷоми Осиё аз рӯи намуди футбол, баромади сазовори дастаи мунтахаб дар сабқати осиёӣ аз намуди футзал шаҳодат аз он медиҳанд ки футбол дар кишвари мо ояндаи нек дошта, ташаббусҳои роҳбарияти олии кишвар дар ин самт баҳри фатҳи қуллаҳои нави варзишӣ заминаи комил мегузоранд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ахбор. мавзӯи дигар, оила ҳамчун асоси ҷомеа маҳсуб ёфта аз тарафи давлат ҳимоя ва дастгирӣ меёбад. ба ифтихори рӯзи байналмилалии оила дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии оилаи намунавӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон. бахшида ба рӯзи байналмилалии оила ки ҳамасола санаи 15 май ҷашн гирифта мешавад, имрӯз дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе даври ҷамъбастии озмуни оилаи намунавӣ доир гардид ки дар он намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе, фаъолон ва оилаҳои намунавии ноҳия ширкат варзиданд. дар чорабинӣ ба фарзандони чанд нафар аз оилаҳои ҷавон шаҳодатномаи таваллуд ва ба оилаҳои намунавӣ сипосномаву тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. با ابتکار بخش کاربازان و عائله مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی دور ناحیوی آزمون جمهوری
оilaи намунавӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии оила ташкил ва баргузор гардида истода аст. мақсад аз баргузории ин озмун баланд бардоштани маърифати оиладорӣ, пойдору устувору солим нигоҳ доштани оилаҳо, баланд бардоштани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, пешгирии бекоршавии ақди никоҳ, омода намудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона мебошад. чунки ҷавононе ки оила бунёд менамоянд бояд дарк намоянд ки оила муассисаи муқаддасе аст ки дар он афроди ҷомеа ба воя мерасад. мусаллам аст ки ҷомеаи солим аз оилаи солим ва насли солим ташаккул меёбад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар аксари вохӯриву суҳбатҳояшон қайд мекунанд ки оилаи солим тарбияи насли наврас дар бунёд намудани оилаи солим таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда оилаи солиму фарзандони солеҳро асоси пойдории истиқлолияти давлату миллати мустаҳкам арзёбӣ менамоянд. таъкид гардид ки барои ташаккули танзими ҳуқуқии муносибатҳои оилавӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон нақши кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон калон аст. аз муҳтавои кодекси оила маълум мегардад ки вазифаи муқарраротҳои он на фақат танзими муносибатҳои оилавӣ, балки дар як маврид таъмини ҳифзи ҳуқуқ ва озодиҳои инсон ва шаҳрванд, кафолатҳои ҳуқуқӣ, баробарии тамоми иштирокчиёни раванди амалисозии манфиатҳои қонунии онҳо мебошад. илова намуданд ба маврид аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори санадҳои меъёрии ҳуқуқи соҳаи танзими муносибатҳои оилавӣ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила аз соли 2013 амал намуда истодааст ки мақоми он дар таҳким бахшидани муносибатҳои оилавӣ, пешгирӣ намудани муаммоҳои зӯроварӣ дар оила муассир аст. зикр карданд ба маврид аст ки бепос доштани арзишҳои муҳими оилавӣ ва эҳтироми байни ҳамдигарии ҳар як аъзои оила, таъмин намудани ояндабинии он мушкил боқӣ мемонад. Ойшаи Саттор, Баҳодуристам, Ахбор. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Балҷувон бо иштироки доираи васеи ҷавонони соҳибҳунар ва дӯстдорони фарҳангу санъати миллӣ баргузор гардид. иштирокчиён бо омодагии ҳамаҷониба аз рӯи низомнома ва номинатсияҳои озмун маҳорату истеъдоди хешро пешниҳод намуданд. гузориши Олим Носирзода. даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон бо ширкати 19 нафар довталабон аз рӯи номинатсияҳои гуногун дар сатҳи баланди фарҳангӣ баргузор шуд. ҳайати ҳакамон дар оғоз аз намоиши маҳсули ҳунарҳои дастии иштирокчиёни номинатсияи санъати тасвирӣ дар жанри ороиши амалӣ дидан карда ба ҳунару истеъдоди эҷодии онҳо баҳогузорӣ намуданд. довталабони озмун аз рӯи дигар номинатсияҳо низ ширкати фаъолона варзида ҳунару истеъдоди хешро дар сатҳи баланд пешниҳод намуданд. ман дар солҳои гузашта то ба даври вилояти озмун рафта то даври ҷумҳурӣ ки роҳат наёфта ва аз ин рафтодаам нашудам ва имсол бо як тайёрии ҷиддӣ дар ин озмун иштирок карда истодам ва боварӣ дорам ки то ба даврҳои ҷумҳуриявӣ роҳат меёбам. сатҳи баргузории озмуни мазкур сол то сол шукӯҳу шаҳомати хоса пайдо намуда доираи фарогирии иштирокчиён низ миёни аҳолии мамлакат васеъ гашта истодааст. ман бо роҳнамоии устоди худ Давлатзода Музаффар дар ин озмун иштирок намуда истодам ва бовар дорам ки ҳунару истеъдоди худро сайқал дода дар ин озмун муваффақ мешавам. аз натиҷаи баргузории ҳамасолаи озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман довталабони ноҳияи Балҷувон низ ба дастовардҳои назаррас ноил гардида дар омӯзиши касбу ҳунар ва эҳёву муаррифии фарҳангу оинҳои миллӣ ташаббускор мебошанд. аз ҷониби ҳайати ҳакамон озмун натиҷагирӣ карда шуда беҳтаринҳо ба даври вилоятӣ роҳхат пайдо намуданд. даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Балҷувон бисёр дар сатҳи хуб баргузор гардида ва бояд ёдовар шуд ки 7 нафар довталабони ин озмун ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд. ҳамзамон бо мақсади ҳавасмандгардонӣ ва иштироки фаъолона дар қисмати хотимавии иштирокчиёни озмун аз ҷониби бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон бо ифтихорнома сарфароз карда шуданд. дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат воқеъ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамъоварии гелос оғоз гардид. дар боғи миллии ваҳдат бо мақсади самараноку оқилона истифода бурдани замин ҳамзамон дар байни қатори боғоти нав пиёз, сабзӣ, картошкаи барвақтӣ ва дигар намуди зироати кишоварзӣ кишт карда шудааст. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Дилшод Юсуфӣ.
ҳамасола дар вилояти Суғд дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ боғу тогзори нав бунёд ва бо иҷрои саривақтии тадбирҳои агротехникӣ ҳаҷми истеҳсоли мева зиёд карда мешавад. Масоҳати умумии боғҳо дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидории вилоят 76860 гектарро ташкил медиҳад ва аз ин 57240 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. Боғи миллии ваҳдат, ки аз калонтарин хоҷагиҳои кишоварзии вилояти Суғд ба ҳисоб меравад, соли 2008 таъсис ёфта масоҳати умумии он 631 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорони муассисаи мазкур, ки дар таъмини фаровонии бозори дохилӣ ва тақвияти иқтидори содиротии мамлакат саҳми назаррасу шоиста доранд, асосан дар ин ҷо боғи зардолу, шафтолу, олу, гело, себ, нок, бодом, чормағз, биҳӣ, ангур ва анор бунёд намуда, ҳамасола бо истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда аз ҷумла обу замин ба нишондиҳандаҳои назарраси истеҳсолӣ ноил мегарданд. Инак дар оғози моҳи май кишоварзони боғи миллии ваҳдат ба ҷамъоварии гелос шурӯъ карданд. таъкид гардид, ки майдони боғи гелос дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат 573 гектарро ташкил медиҳад ва аз ин нишондиҳанда 443 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. кӯшишу талоши хоҷагидорон ба он равона шудааст, ки ҳосил саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ карда шавад. ҳудуди муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат зиёда аз 523 гектар боғу тогзорро дар бар гирифта, зиёда аз 20 гектари онро боғҳои интенсивии ҳозиразамон ташкил медиҳад. ҳамчунин зиёда аз 15 гектар майдони тогзор мавҷуд мебошад. 12 гектари онро токҳои воишӣ ташкил медиҳад. дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат майдони умумии боғи гелос зиёда аз 5 гектарро дар бар гирифта, 1.3 гектари онро боғи интенсивии гелос дар бар мегиранд. бунёди боғҳои интенсивӣ барои хоҷагидорони муассиса имкон додааст, ки сол то сол истеҳсоли меваҳои хуштаму лазизи ватаниро бештар намоянд. дар маҷмӯъ дар боғи миллии ваҳдат зиёда аз 20 гектар боғи интенсивии зардолу, себ, гелос, шафтолу, нок ва чормағз мавҷуд мебошад. соли 2022 дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди боғи миллии ваҳдат дар майдони 5 гектар боғи интенсивии зардолу бунёд карда шуд. ниҳоли дарахтони зардолу, ки аз давлати Туркия оварда шинонида шуд, дар соли сеюм ғарқи ҳосил аст. ҳосили боғи интенсивӣ пурра содиротӣ буда, ба таъкиди хоҷагидорон баъди 5 сол аз 1 гектар имкони ҷамъоварии бештар аз 40 тонна зардолу мавҷуд мебошад. бо мақсади таъмини фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори дохилӣ, замини байни қатори боғот низ самараноку оқилона истифода бурда мешавад. хоҷагидорон дар байни қатори боғи интенсивии зардолу, пиёз ва картошкаи барвақтӣ киш намудаанд, ки аз ин ҳисоб низ ҳосили фаровон ҷамъоварӣ менамоянд. дар охири моҳи май ҷамъоварии пиёз ва картошкаи барвақтӣ оғоз мегардад. аз ҳар гектари замини байни қатори боғоти ҷавон имкон аст то 50 тонна пиёз ва 30 тонна картошкаи барвақтӣ ҷамъоварӣ карда шавад. ниҳолҳои шинонида шуда соли дуюм аст, ки аввалин нишонаҳои худро дода истодааст. бунёди чунин боғҳо пойдоовар мебошад. ҳосили рӯёндашуда ба давлатҳои хориҷа содирот карда мешавад. масоҳати умумии замини байни қатори боғоти ҷавон, ки дар он кишту парвариши помидор, пиёз, сабзӣ, картошкаи барвақтӣ ва дигар намуди зироати кишоварзӣ ба роҳ монда мешавад, зиёда аз 100 гектарро ташкил медиҳад. абдуваҳоби абдусаттор, дилшод юсуфӣ, вилояти Суғд, ахбор. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъда ошно месозем. саломат бошед.